На дар ҳама ҳолат одамои бойтарини ҷаҳон, бизнесмен, соҳибкор ё ин ки инвесторанд. Бисёри бойҳо дар соҳили зеботарин шаҳрҳои ҷаҳон зиндагӣ мекунанд. Чӣ хеле ки практика нишон медиҳад, пули калон мешавад дар соҳаҳои криминалӣ ба дастбиёрӣ, бо роҳҳои ғайриқонунӣ, дар анҷом додани корҳои хеле ҳам даҳшатнок. Баъзе ҳолат ин намуд пулҳо ҳаме қадар калон мешаванд, ки дар муқоиса састаяни бисёри миллиардерои ҷаҳонӣ ҳеҷ чиз метова. Бо шумо аз канали Эсем Шарипов омада. Салом алейкум бародаро. Пешакӣ мегӯям ки автори канал ин намуд тарзи пешбарии ҳаёта ба ягон кас тавсия намета. Тамошо кардани ин видео танҳо ба хотири дарс шудане, ки ягон кас кори ғайриқонунӣ накуна. яъне ки имрӯз гап мезанем дар бораи 10 преступники бойтарини таърихи одамизод. ва чун равахта бародаро, ссилкае ки дар комментарияи видео закрии пишдаги танҳо барои шахсоне ҳастад ки варзиша хуб мефаҳманд ва мехоҳанд ки дар шуғли дӯстдоштаи худшон пул кор кунанд. марҳамат бародаро, шанс ҳаст ба ссилкае дар комментария буда бигзарин, регистратсия кунед. фаромӯш накунед дар вақти полни регистратсия карданатон дар депозити аввал промокоди канала истифода барен, ки ба ёрдами промокод шумо метавонед то 6000 рубла в зависимости аз суми мондагитон бонус ба даст биёред. ссилка барои регистратсия ва промокод барои бонус ба даст овардан дар комментария закрии пишдаги. Ал Капон 1,3 миллиард доллар. Метавонем бигӯем ки Ал Капоне яке аз машҳуртарин гангстер дар таърихи одамизод дар байни криминалҳо ҳисобида мешавад, ки номи ӯ хеле ҳам машҳур. ба сабаби корҳои ғайриқонунӣ ва даҳшатноки худаш Ал Капоне як ширами хеле ҳам чиқир дар таъриху култура мондагӣ. дар бораи биографияи ӯ бошад даҳҳо китобҳо навишта шудагӣ ва даҳҳо филмҳо ба навор гирифта шудагӣ. маъшҳур бо лақаби Рӯи Шрамдор, ӯ дахолат мекард дар ҳар гуна корҳои ғайриқонунӣ. яке аз инҳо бутлегерство, яъне ки фурӯхтани машруботи спиртӣ дар вақти сухои закон. сухои закон яъне ки запрешат мекунад фурӯхтани машруботи спиртира, яъне ки пинҳонӣ машруботи спиртӣ мефурӯхт ва даромадҳои худша нобуд мекард, то ки давлат нафаҳма ба воситаи ҷомашӯйхона. яъне ки ира урусо адмувания денег меган. адмувания денег яъне ки чӣ хел одаме ҳастад ки преступникай, аёҷа пул даромад мекунад ва давлат бояд нафаҳма ки пули ӯ ай куҷо меояд. баъд ягон намуд сети ё ин ки ягон намуд бизнесҳои дига мекушояд. вақте ки пурсиданша мегӯянд ки даромад аз амуҷа, на самом деле уҷа баромада, ба роҳи ӯ пула нобуд мекунанд ва одамо бояд хиёл кунанд ки аз амуҷа даромад дорад, яъне ки дар бораи даромади аслӣ фикр накунанд. ва ногуфта намона ки ҳамин гуна сухан, яъне ки адмувания денег мешава бигӯем ки автораш Ал Капоне, яъне ки аз ҳамун вақт паҳн шудагӣ ва ҳамин хел гангстери бруклиние ки корҳои ғайриқонунии худша дар Чикаго мекард, бо рекетӣ машғул буд. соли 1929 правителствои Амрико ӯра душмани рақами 1 номид ва ӯ нигоҳ накарда ки Ал Капон як чанд маротиба паси панҷара ҳабс шудагӣ, неки срокҳои ӯ аз як чанд моҳ зиёд намекашид. гарчанде ки ғайриоддинатҳо аз ҳама сроки дарозтаринша Ал Капон шиштагӣ ва ин сроки буд ки хеле ҳам ӯра маиб кард. ин срок барои гуноҳҳои хулиганию кушторуш набуд, ин срок барои насупоридани налог буд. ба ҳамаи нигоҳ накарда дар муддати як чанд сол ӯ тавонист ки хеле ҳам састаяни хуб кор кунад. аниқтараш 1,3 миллиард доллар. ба як маълумотое ки дар пики гангстериш ӯ доходи солонаш тақрибан 100 миллион доллар буд. Сусуму Иси 1,5 миллиард доллар. яке аз даҳшатноктарин сардори якудзаи ҷопония дар асри 20. ӯ ба дунё омадагии соли 1924 ва дар синни ҷавониш ба ҷанги дуюми ҷаҳон рафтагӣ. баъди аз ҷанг баргаштанаш ӯ давоми ҳаёти худша мебахшад ба яке аз группировкаи криминалӣ бо номи Инагавакай. дар шумори сеюм группировкаи якудза. ба он нигоҳ накарда ки соли 1978 Сусу паси панҷара мешинад дар муддати 6 сол, ба ӯ монеа намешавад ки дар зинаи унвони криминалӣ боло барава. баъди аз турма баромадан миёни солҳои 80 группировкаи Инагавакай хеле ҳам ҷуръату статуси баланд мегирад. албатта ҳамаи кор ба ёрдами Сусуму, ки ӯ тавоноиҳои манипулятсия бо кредито дошт. Сусуму тавонист ки группировкара яке аз лидерои группировкаҳои криминалӣ кунад, ки дар натиҷа ӯ да 1,5 миллиард доллар даромад овард. Сусуму аз дунё гузаштагии соли 1991 дар ҷанозаи авторитет иштирок кардагии зиёда аз 6000 одам. Карлос Ледер 2 миллиарда 700 миллион доллар. Карлос Ледери Колумбия яке аз преступникои шинохта дар байни преступникои ба ҳисоб мерафт, ки ба маводи мухаддир сар кор доштанд. ӯ дар ин кори ғайриқонунии худаш хеле ҳам раҳи дароза тай кардагия, яъне ки аз як дизди мошиндизди оддӣ ба яке аз основателҳои калонтарин, машҳуртарин наркокартел Меделинский картел, ки сардори буд Пабло Эскобар. касе ки тамошо кардагӣ нестае бародаро дар бораи Пабло Эскобар, мо дар канал видео дорем.
мешавем. Ба подсказкаи видео дар омада тамошо кунед. Ледер ба ҳамин хотир машҳурае ки солҳои 70 ӯ яке аз системаҳои хубу зашишонеро придумад мекунад барои гузарондани борҳои мамнӯъ аз Колумбия ба Амрико тавассути Багама. Ледер мехоҳад ки максимална бозора аз маводи мухаддир пур кунад. Ба боло бурдани объёми истеҳсолот ва поён кардани нарх, ҳамин тариқ маводи мухаддир дастрас мешавад тақрибан ҳама одамода. Ледер яке аз ҷазираҳои Багамро нуқтаи интиқол мекунад ки ҳар соат ба уҷа то 300 кило маводи мухаддир бурда мешавад. Ва ҳамчунин ледер ҷанги асосӣ дошт бо полисҳову рӯзноманигорҳо ки дар натиҷа властҳои Колумбия дигар таҳаммули ҳамаира надоштанд ва ӯро ба Амрико меспоранд. Соли 1987 ҳукми якумура паси панҷара мегирад. Ба ҳар гуна маълумот ӯ тавонист ки дар муддати озод буданаш аз 1 то 2,7 миллиард доллар кор кунад ки барои ин кораш ҳатто дар рӯйхати журнали Forbes дохил шудагиа. Яъне ки ҳамин хеле шумо фаҳмидем бародаро ки то чанди мо далчи видеоро рафтан мегирем дар бораи криминалои гап мезанем ки состоянияшон баланд шидан мегирад. Барои ҳамин хотир то охири видеоро тамошо кунед. ва бардора як рекламачаи кӯтоҳ касе ки дар Россия қарор дорад ва мехоҳад ба ягон ҷое биравад ки як чанд маротиба аз оилики Россия бештару хубтар кор кунад. Марҳамат бардора, номерое ки дар рӯи экран астай танҳо WhatsApp доранд. Илтимос бардора, дигар чиз не, танҳо WhatsApp метонем ба WhatsApp алоқа кунен. Пешниҳоди ҷои кор астай дар Полша, Литва ва Южни Корея. Ба ҳамин номеро алоқа кунен, шуморо барои ҷои кор, барои ҷои хоб ва чӣ намуд виза гирифта рафтан ёрдам мекунанд. Хунса состояниш 5 миллиард доллар. Хунса и лидери бермански оппозиция астае ки командири армияи Шан ва ҳамчунин яке аз бойтарин савдогарои маводи мухаддир ба ҳисоб меравад. Хунса корҳои ғайриқонунии худша сар мекунад охири солҳои 60 ва аввали солҳои 70. Аввалан ӯ сардори армияе буд ки армия бо афён сару кор дошт ва дар ин армия 20 000 сарбоз буд. Солҳои 70 ва 80 таист ки бермански граница таҳти идораи Хунса буд ва Хунса вобаста буд ба расонидани 45% маводи мамнӯъ ба Амрико. Аз ҳамин хотир дар он вақт ӯро беҳтарин бизнесмен меномиданд ки барои сари беҳтарин бизнесмен $2 миллион мукофот эълон шудагӣ буд. Бардор то охири видеоро тамошо кунед. Дар бораи одаме гап мезанем ки барои сараш не, танҳо барои дастгирӣ кардани ӯ агар касе ёрдам медод $25 миллион мукофотш медоданд. Баъдан тавонистанд ки роҳи бермански криминала вайрон кунанд ки дар натиҷа худи Хунса аз кор мебарояд ва ба янгон меравад то мурданша, яъне ки то соли 2007 дар уҷа умр ба сар мебарад. Бародарони Ачао $6 миллиард. Колумбийцо Хуан Давид ва Фабио Чао яке аз тавонотарин наркобарони тамоми таърихи одамизод ҳисобида мешаванд ва ё ҳам яке аз аъзоҳои основатели Меделенски картеланд ки дар ин бора мо аллакай дар боло хотиррасон карда будем. ин бародаро бизнеси худшонро оғоз карданд аз фурӯхтани маводи мухаддир дар кӯчаҳои Меделен ва оҳиста оҳиста круги коришонро калон кардан гирифтанд ки дар натиҷа имкон дод ки дар якҷоягӣ бо Пабло Эскобаро донандаи картел шаванд. Бародарони Чао соҳиби 30% даромади картел мешаванд ва дар пики бизнесшон состоянишон ба $6 миллиард мерасад. Дар рӯйхати Forbes дохил шуда дар уҷа 6 сол титули худшонро ҳифз мекунанд. Сентябри соли 1990 ба пешниҳоди президенти Колумбия розӣ шуданд барои таслим шудан ба пулис ба шарте ки ӯро дар Колумбия зиндон кунанд, на ин ки дар Амрико. 24 соат баъд аз пешниҳоди президент таслим мешаванд. Соли 1996 баъди 5 соли ҳабс ӯ ба озодӣ мебароянд. Баъди озод шудан Хуан Давид бизнесмен мешавад. Ҳар гуна ширкатҳоро идора мекард то мурданша, яъне ки соли 2013. Фабио боша боз дубора барои криминалӣ меравад ки дар натиҷа боз ҳабс мешавад. Албатта ин дафъар ба муддати 5 сол дар Колумбия не, ба муддати 30 сол дар Амрико. Ана акнун фаҳмидем бародаро ки барои чӣ хотир ӯо доброволна таслим шиданд то ки дар Колумбия ӯро ҳабс кунанд. Барои чӣ хотире ки Амрикои Колумбия нест. Дауд Ибрагим $6.7 миллиард. Дауд Ибрагим и авторитети криминалӣ ва фурӯшандаи маводи мухаддир индус аз Мумбай аст. ӯ сардори ОПГ ди компания ҳаст ки бо фурӯши маводи мухаддир ва терроризм сару кор дорад. Дауд Ибрагим дар гурӯҳи 10 одамони дохил мешавад ки ба тамоми ҷаҳон ӯро ҷустуҷӯ мекунанд. ӯро гунаҳгор медонанд ба чунин гуноҳҳо ба мисли тамаҷҷӯӣ, куштор, фурӯши маводи мухаддир ва финансироват кардани гурӯҳони террорӣ ва
дигар корҳои даҳшатнок. Соли 2003 правителствои Индия ва Амрико Ибрагимро террористи байналмилалӣ номиданд, ки дар теракти Бомбей гунаҳгор дониста мешавад. Соли 1993 барои дастгир кардани ӯ $25 миллион мукофот эълон шудагӣ буд. А дар бораи састаяниш бошад, чӣ хеле ки гуфтем, $6.7 миллиард дар бар мегирад. А дар бораи Forbes боша, аз соли 2009 то соли 2011 ӯро дар рӯйхати тавонотарин одамони рӯи ҷаҳон дохил мекунад. Леона Хелмсли $8 миллиард. ин духтари ҷинояткори американка яке аз ҷинояткорони хасис дар тамоми таърихи ҷинояткоро ба ҳисоб меравад. дохил шудани ӯ дар рӯйхати ин гуна одамо оғоз мешавад баъди ба шавҳар баромаданаш ба миллиардер Ларри Хелмсли. ин ҳамон ҳолате астае ки зану шавҳар аз якдигариш куллан фарқ дорад. дар ҳолате ки Ларри шердил буд, хайрхоҳ буд, ба коргарош маоши хуб медод, занаш боша хеле ҳам хасис буд. барои хотириш ҳам рӯзноманигоро ва ҳам халқи оддӣ ӯра хеле ҳам бад медиданд. дар нимаи дуюми солҳои 70-ум ӯ бешумора зиёди ҷавоҳирот, хонаву замин ва мошинҳоро мехарад. ва яке аз маълумото дар байни чизҳое ки ӯ харидорӣ кардагиай, ин мраморни полае ки арзишиш $1 миллион буд. ва аз ҳамада муҳимаш дар ин корчие ки ӯ андоз намеспорид ва чӣ хеле ки дар примери Ал Капон шумо медонистен дар Амрико налог наспоридан, ин аз ҳамада даҳшатноктарин ҷиноят ба ҳисоб меравад. Не ки ӯ як хатогӣ хеле ҳам сахт мекунад. хатогии ӯ чӣ буд ки ба фарош чунин сухан мегӯяд: мо андоз намеспорем, ӯра халқи оддӣ, халқи майда меспоранд. ин гап дар байни рӯзноманигоро паҳн мешавад ва баъдан ира печат мекунанд дар футболкаву кружкаву дигар чизҳое ки бештар дар чашми одамо метова, ки дар натиҷа чӣ хеле ки шумо фаҳмиден, маълумот ба кумитаи андози Амрико меравад, ки намояндаҳои андоз ба ин зан мерасанд. баъдан бизнесвумена дастгирӣ мекунанд ва ба муддати 11 сол ҳабс мекунанд. дар пики бизнесаш састаяни ӯ $8 миллиард буд ва соли 2007 аз дунё мегзарад. неки чӣ хеле ки гуфтем бародаро ӯ хеле ҳам хасис буд, ягон кас сум намедод, неки $2 миллион мерос мемонад. ягон одам дане ягон фонди хайрия даневу саги худашда. ман намедонам ин сагаш $2 миллион чӣ кор мекунад. хеле мумкин ки кличкаи саг Trouble буд бароям хотир. не хуб барои кличкам. Эл Чапо састаяни $14 миллиард. мексиканес Хоакино Гусман Луэро, маъшур бо лақаби Эл Чапо, Пабло Эскобари замони хидмон меноманд. ба чӣ хотир ки ӯ ҳам тавонист як наркоимперияи калон бисозад. Эл Чапо яке аз основателҳои мексикански картел бо номи Синало ҳисобида мешавад, ки 60% наркотрафики Амрико аз ҳисоби ҳамин картел аст. ба яке аз маълумотҳои картел бештар маводи мухаддир фурӯхтагиай аз Эскобаро дар пики бизнесаш. бизнеси ҷиноии Эл Чапо оғоз мешавад аз мобайни солҳои 1970 то соли 2016 ва дар ин муддат тавонист ки $14 миллиард кор кунад. наркобарон якчанд маротиба дохили турма мешаванд, не ки метавонад ки аз уҷа баъдан бирояд. ба ҳамин лишпонакии худаш нигоҳ накарда, соли 2016 охирон бор паси панҷара мешинад. 17 июли соли 2016 Эл Чапоро як умра паси панҷара мешинонанд бе имконияти дастрошна озод шудан. Амадо Карелио Фуэнтес $25 миллиард. Амадо Карелио Фуэнтес ин ҷинояткори мексикоӣ, фурӯшандаи калони маводи мухаддир ва основатели картели Хуарес аст. ӯ яке аз тавонотарин наркобарон дар таърихи ҷиноӣ ба ҳисоб меравад дар қатори Пабло Эскобар. ӯ як сети месозад ки аз Мексика ба Амрико маводи мухаддир мебурданд, ки ин сет иборат буд аз 22 самолёт. ин самолётҳо доимо бор мекашиданд. аз ҳамин хотир ӯра властелини осмон меноманд. ба яке аз маълумотҳо ӯ аз ин рақамдам бештар кор кардагиай ва аз Пабло Эскобародам бой буд. соли 1994 ӯ вафот мекунад. дар натиҷаи мехоҳад ки намуди худша тағйир Пабло Эскобаро $30 миллиард. Пабло Эскобаро бародаро маълумоти пурраша чӣ хеле ки мо гуфтем дар канал видео ҳаста, ба подсказка будроин тамошо кунед ва дар инҷа кӯтоҳ дар бораш гап мезанем ва ба ҳамин видеоро ҷамъбаст мекунем. албатта ки Пабло Эскобаро яке аз маъшҳуртарин ҷинояткор дар тамоми таърихи ҷиноии ҷаҳон ба ҳисоб меравад ва основатели меделински картел аст. ва ба ғайр аз оне ки яке аз наркоимперияи калонтарина сохтагӣ буд, ӯ яке аз хунсартарин ҷинояткоро ба ҳисоб меравад. Эскобар тоза 40% даромади картела мегирифт, ки дар натиҷа баъди якчанд сол миллиардер мешавад. ба яке аз маълумотҳо дар пики бизнеси худаш ӯ ҳар ҳафта $420 миллион даромад дошт, ки дар ин муддат ҳар рӯза 15 тонна
маводи мухаддир савдо мекард. Тақрибан $2,500 ҳар моҳа ӯ барои резинкаҳое ки пула бояд бандӣ расход мекард. $2,5 миллиард ҳар сола ӯ гум мекард ба сабабе ки ӯро ё мушт мехӯрд ё ин ки просто мепусиданд. Охирои солҳои 80 ӯ дорандаи 80% маводи мухаддири тамоми ҷаҳон мешавад. Састаяни наркобарон дар пики бизнеси худаш $30 миллиард ҳисобида мешавад. Албатта ки дар комментария бародаро шумо бинависед ки агар ҳамин қадар миқдор пул кор мекарден чӣ кор мекарден ва албатта мо ҳамада совет метем ки чӣ намуд коре ки мекунен аввал бояд шумо аниқ бидонен ки кори шумо ягон намуд қонуна вайрон намекунад ва ин қонуншиканӣ ҳисобида намешавад. Корҳои аз қонун берун накунен, ҷинояткорӣ накунен. Ҳамада хайр то видеоҳои оянда.